ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студио Ишаи Саттор. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи солҳои рушди саноат эълон намудани солҳои 2022-2026. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади таъмини амалишавии раванди саноатикунонӣ бо суръати кишвар фармон медиҳам. солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат эълон карда шаванд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати иҷрои фармони мазкур дар муҳлати 6 моҳ нақшаи чорабиниҳоро таҳия ва барои тасдиқ пешниҳод намояд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 6 январи соли 2022 5 январи соли 2022 суҳбати телефонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сарвазири ҷумҳурии Арманистон, раиси шӯрои амнияти дастҷамъӣ созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ муҳтарам Никол Пашинян баргузор гардид. зимни суҳбат Никол Пашинян ба Эмомалӣ Раҳмон дар бораи муроҷиати расмии узви шӯрои амнияти дастҷамъӣ созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Жомарт Токаев дар бораи расонидани кӯмак аз ҷониби кишварҳои узви созмон дар бартараф намудани таҳдиди ба миён омада маълумот дод. Эмомалӣ Раҳмон омодагии ҷумҳурии Тоҷикистонро барои ширкат дар василаҳои сулҳофарии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ тибқи ӯҳдадориҳои ҳампаймонии худ эълон намуданд. суҳбат дар рӯҳияи созанда баргузор гардид. 6 январи соли 2022 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев суҳбати телефонӣ анҷом доданд. роҳбарони давлатҳо рафти иҷрои тавофуқоти дар доираи дуҷониба ҳосилшударо баррасӣ карда пейромуни масъалаҳои минтақавию байналмилалӣ табодули афкор намуданд. сарони ду кишвар вазъи кунуниро дар ҷумҳурии Қазоқистон муҳокима намуда изҳори умедворӣ карданд ки оромӣ ва тартибот ҳарчи зудтар барқарор хоҳанд шуд. Эмомалӣ Раҳмон ва Шавкат Мирзиёев омодагии худро барои таҳкими ҳамкориҳо ки ба таъмини сулҳу амният ва субот дар минтақа равона шудааст таъкид намуданд. 6 январи соли 2022 бо ташаббуси ҷониби Қазоқистон суҳбати телефонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Жомарт Тоқаев баргузор гардид. сарвари Қазоқистон ба ҳамтои тоҷики худ дар бораи вазъ дар кишвар ва тадбирҳои аз ҷониби роҳбарият барои ба эътидол овардани он андешаронӣ маълумот доданд. Эмомалӣ Раҳмон аз талошҳои роҳбарияти Қазоқистон ҷонибдорӣ намуда изҳори умедворӣ карданд ки тавассути муколама барқарорсозии суҳбат ва тартиботи ҳуқуқиро имконпазир хоҳанд намуд. президенти Тоҷикистон омодагии ҷумҳуриро барои ширкат дар василаҳои сулҳофарии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ тибқи ӯҳдадориҳои ҳампаймонии худ эълон намуданд. имрӯз сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо сафири ҷумҳурии Беларус дар ҷумҳурии Тоҷикистон Виктор Денисенко мулоқот намуданд. гардиши мол байни Тоҷикистону Беларус дар 9 моҳи соли 2021 наздики $30 миллион америкоиро ташкил намуда ҳамкориҳои дуҷониба дар асоси сиёсати оқилонаи сарони ҳарду давлат ҳамасола тақвият меёбад. таъкид гардид ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паём ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои 2022-2026 ро солҳои рушди саноат эълон намуданд ки ин дар баробари таъсиси минтақаҳои озоди иқтисодӣ, саноатикунонии бо суръати кишвар ҳамчун ҳадафи чоруми миллӣ ва татбиқи дигар стратегияҳо ба рушди соҳаи саноат, бахши хусусӣ ва дастгирии соҳибкорону сармоягузорон замина мегузорад. зимни мулоқот ҷонибҳо дар баробари баррасии соҳаҳои муҳими ҳамкории дуҷониба ба соҳаи иқтисоду тиҷорат, кишоварзӣ, саноат, ҷалби сармоя ва таъсиси коргоҳу корхонаҳои истеҳсолии муштарак бештар мароғ зоҳир намуданд.
идомаи ахбор. Дар 8 соли оянда соҳаи саноат мувофиқи стратегияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2003 нисбат ба дигар соҳаҳо назаррас рушд намуда, номгӯи маҳсулот ва рақобатпазирии он баланд бардошта мешавад. Бо назардошти муҳимияти соҳаи саноат дар рушди иқтисоди миллӣ ва соҳибшуғл намудани аҳолӣ, дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ 5 соли оянда, яъне солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат эълон гардид. Зоиршоҳи Тағоимурод оид ба дурнамои соҳа ва аҳамияти эълон гардидани солҳои рушди саноат гузориш медиҳад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои 2022-2026-ро ба хотири аҳамияти бузурги соҳаи саноат дар рушди минбаъдаи мамлакат, ҳалли масъалаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ва таъмин намудани иҷрои ҳадафҳои стратегияи миллӣ, аз ҷумла раванди саноатикунонии босуръати мамлакат, солҳои рушди саноат эълон намуданд. Аз рӯи таҳлил ва нақшаҳои дурандешонаи сарвари давлат, дар 5 соли оянда дар мамлакат 870 корхонаи нав бунёд ва беш аз 500 000 ҷойҳои нави корӣ таъсис дода мешавад. Илова бар ин, бо татбиқи ин ҳадаф, яъне ташкили корхонаҳои нав, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноат дар соли 2026 ба 95 миллиард сомонӣ баробар мегардад. Иқдоми навбатӣ ва дурандешонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оянда дар таъмини зиндагии шоистаи мардум ва боз ҳам беҳтар шудани сатҳи иҷтимоиву иқтисодии аҳолӣ мусоидати фаъол хоҳад намуд. Дар натиҷаи амалӣ намудани ҳадафҳои солҳои рушди саноат, даромади пулии аҳолӣ беш аз 2 баробар зиёд гардида, ҳиссаи табақаи миёнаи аҳолӣ ба 45% расонида мешавад ва дар натиҷа сатҳи камбизоатӣ то 15% коҳиш меёбад. Ба андешаи коршиносон дар Тоҷикистон имконияти зиёди истеҳсолӣ мавҷуд аст, ки талаботи бештарро тақозо менамояд. Айни замон номгӯи зиёди маҳсулоти кишоварзӣ ҳамчун ашёи хом ба фурӯш бароварда мешавад ва дар сурати бунёди корхонаҳои нави истеҳсолӣ дар ин самт ва то сатҳи ниҳоии коркарди он имкони ба даст овардани даромади зиёди иқтисодӣ фароҳам хоҳад омад. чаро маҳз пешвои миллат солҳои рушди саноатро дар ҷумҳурии Тоҷикистон эълон намуданд, зеро имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон шароити хуби фароҳам омадааст ки ба саноат рӯ биёрем. аз ҷумла дар саноати маъдан, канданиҳои конҳои зеризаминӣ, рӯи замин дар ҷумҳурии Тоҷикистон ниҳоят зиёд ҳастанд, шумори чунин намуди конҳо ва албатта онҳо барои давлат даромади зиёде оварда метавонанд. дигар самти саноат ин саноати хӯрокворӣ мебошад. вақте ки солона дар ҷумҳурии Тоҷикистон майдони кишту боғу тогзорҳо зиёд карда мешавад, албатта ин заминаи хубе хоҳад шуд барои ду ҳадаф. аз як тараф агар таъмини амнияти озуқаворӣ бошад, пас дар натиҷаи коркарди саноатӣ барои рушди саноат ва пайдоиши ҷойҳои нави корӣ заминаи хубе хоҳад буд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар паём ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамзамон таъкид намуданд, ки дар 5 соли минбаъда рушди миёнасоли иқтисодиёт дар сатҳи на кам аз 7% ва ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба ҳар нафар аҳолӣ бо дар назардошти то 11 миллион нафар афзоиш ёфтани шумораи сокинони кишвар бояд то 2 баробар зиёд карда шавад. Маврид ба таъкид аст, ки давоми солҳои 2022-2026 дар заминаи бунёди корхонаҳои нави саноатӣ баробари қонеъ кардани талаботи аҳолӣ бо маҳсулоти худӣ ҳамзамон содироти он 2 баробар афзоиш дода шуда, ҳиссаи саноат дар маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар ба 26% расонида мешавад, ки дар натиҷа гуногунсамтии истеҳсолоти саноатӣ таъмин мегардад. Ба андешаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, дар замони муосир корхонаҳои фаъолияти доимӣ бурда метавонанд, ки дар истеҳсоли маҳсулот рақобат карда тавонанд. дар сурати рақобатпазир набудани молу маҳсулоти истеҳсол намуда, корхона дербоз фаъолият бурданаш имконнопазир аст. агар ҳар қадар корхонаҳои нави саноатӣ бунёд карда шаванд ва бо иқтидори аслии худ фаъолият намоянд, ҳамон андоза сатҳи таъминнокии аҳолӣ бо ҷои кор беҳтар ва иқтисоди миллӣ рушд меёбад. яке аз самтҳои саноате ки ояндадор аст дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар паёми имсола низ ба он таъкид карда шуд, ин саноати сабук мебошад. аз ҷумла корхонаҳое ки ба истеҳсоли адрасу атлас ва риштаву насоҷӣ машғул ҳастанд, бояд ки рушд дода шаванд. солҳои қабли ҷумҳурии Тоҷикистон дар байни собиқ давлатҳои иттиҳоди шӯравӣ бо истеҳсоли адрасу адраси худ номдор буд ва бо пешниҳоди президенти мамлакат чунин корхонаҳо дар оянда барои 10 сол аз андоз озод карда мешаванд, ки ин барои рушди чунин корхонаҳо албатта як шароити ниҳоят хуб фароҳам хоҳад овард.
дар сурати расидан ба ин ҳадафи миллӣ тоҷикистон аз кишвари агросаноатӣ ба давлати саноатӣ аграрӣ табдил меёбад. дар натиҷаи анҷоми тадбирҳои бузурги созанда дар соҳаи саноат давоми 5 соли охир сатҳи некуаҳолии мардуми кишвар боз ҳам хубтару беҳтар ва аҳолӣ бо ҷойи кори доимӣ пурра таъмин мегарданд. барномаро идома медиҳем. айни замон ғафсии барф дар баландкӯҳҳои ҳудуди ноҳияи Лағш қариб 1 метрро ташкил медиҳад. бориши барф дар рӯзҳои гузашта дар ин ноҳияи кӯҳистони мамлакат кори муассисаҳои нигоҳдории роҳҳоро дучанд сохт. вобаста ба тоза кардани роҳҳои автомобилгарди ҳудуди ноҳияи Лағш аз барф ва таъмин намудани ҳаракати шабонарӯзии ронандагону мусофирон дар ин масир аз ҷониби ниҳодҳои марбутаи роҳдорӣ кадом корҳо анҷом дода мешаванд? оид ба вазъи роҳҳои автомобилгард Нуриддини Қурбон ва Баҳриддини Исмониддин гузориш медиҳанд. дар ноҳияи Лағш нисбат ба дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бориши барф бештар ба қайд гирифта мешавад. тибқи иттилои бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании ноҳияи Лағш дар давраи тирамоҳу зимистони соли 2021 ва рӯзҳои аввали соли 2022 18 маротиба барфрезӣ ба қайд гирифта шудааст. бо вуҷуди боришоти фасли зимистон ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар роҳҳои ҳудуди ноҳияи Лағш таъмин карда шуда, имрӯзҳо дар ин самт тоза кардани роҳҳои автомобилгард аз барф идома доранд. кормандони муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Лағш аз субҳи содиқ ба тозакунии роҳ оғоз карданд. кормандон ба вазъи обу ҳаво ва шиддати барфрезӣ нигоҳ накарда, бо истифода аз техникаҳои соҳавӣ роҳҳои автомобилгардро аз барф тоза карда тавонистанд ҳаракати бемамонияти нақлиётро таъмин намоянд. тибқи иттилоъ ҳоло дар мувозинати муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Лағш 175 километр роҳ мавҷуд аст ки 65 километри он аҳамияти байналмилалӣ доранд ва 28 километр ҷумҳуриявӣ ва 85 километри дигар маҳаллӣ мебошанд. агар барфи роҳҳои автомобилгарди ҳудуди ноҳияи Лағш ки аҳамияти байналмилалӣ доранд сари вақт тоза карда нашавад, эҳтимол аст ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёт пурра қатъ гардад, зеро тариқи роҳҳои автомобилгарди байналмилалӣ, ҷумҳуриявӣ ва маҳаллии ноҳия ҳамарӯза шумораи зиёди нақлиёти боркашу сабукрав рафту омад мекунанд. бо назардошти таъмин намудани ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт, масъулони нигоҳдории роҳҳои мазкур бо истифода аз техникаҳо барфи роҳро пок карда, ҷиҳати пешгирии яхбандӣ маводи зидди лағжишро ба таври зарурӣ пошиданд. дар ин шабу рӯз таъмин будани рафту омади воситаҳои нақлиёт дар ин масир муҳим шуморида мешавад. иҷрои саривақтии масъулият дар самти нигоҳдории роҳҳо ва тозакунии он аз барф имкон фароҳам меорад ки садамаҳои нохуши нақлиётӣ пешгирӣ ва ҳаёту саломатии ронандагону мусофирон ҳифз карда шавад. бояд гуфт ки Лағш ноҳияи кӯҳӣ буда, дар фасли зимистон бо сабаби бориши барфи зиёд ҳаракати воситаҳои нақлиёт тавассути роҳҳои он то андозае мушкил мегардад. масъулони муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Лағш барои бемушкилӣ гузарондани фасли зимистон омодагии ҷиддӣ дида ба миқдори зарурӣ маводи зидди лағжиш ва сӯзишворӣ захира кардаанд. айни замон тавассути роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Лағш рафту омади ҳама гуна воситаҳои нақлиёт имконпазир буда, мушкилоти пешомада дарҳол бартараф карда мешавад. Нуриддини Қурбон, Баҳриддини Исмониддин, Фирӯзи Мусо аз ноҳияи Лағш барои барномаи ахбор. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахбор ба анҷом расид. хайр, саломату сарбаланд бошед.